Ассалому алайкум, дӯстони азизам ва дугонаҳои меҳрубонам. Ҳозир мо баромадем берун, дӯстони азизам. Камтар прогулка хостем равем, якду магазина гардем, тамошо кунем. Дар хона шиштан безор шудем, гуфтем ин гапо. Хеле буд, ки берунам намебаромадем, аз сабабе ки хунук, ҳамин хел барф ҳаво. Имрӯз ҳавои мо ҳамин хел софи хушрӯ, офтоб аст, не ки камтара хунук ҳавомон. Хел барфо кам мода, вале барфо ҳама об шудиянд. Ҳозир акнун хати Микаилҷон мо рафтаистем, дӯстонам. Якду магазин ҳамин хел тамошо мекунам, яке бинам чизое ки дар корӣ аст барои зодрӯзи Микаилҷон. Мехоҳам, ки аз ҳоло вай бинам, тайёрӣ бинам, ягом чи харида монам. То зодрӯзаш қариб як 30 рӯз мондааст, ҳамин вақт мондааст. Барои ҳамин мехоҳам, ки оста оста якду чи харида мондан гирам, то дерезӣ нашудана. Ҳам хел, дӯстони азизам, ҳозир мо рафтаистем, бо мо бошед, моро ҳамроҳӣ кунед. Духтаро, ҳамун обе ки дар инҷа буд, дарёе ки буд, вақте ки барф зад, бинен, ях шуд. Одамоам хеле лижа карда гаштиам болошта. Яке худо нишон натиҳад, якум ҷо яхаш кафад, чӣ кор мекарда бошанд? Даже қати кӯдакошонам, бинен, ҷада бозӣ кардастиям. Иқа бестрашный но. Ҳоз, духтаро, мо қариб расидем магазинда. Хостам аввал магазини Фикс Прайс дорам, тамошо мекунам. Хеле новинкаҳои нағз оварда будям Фикс Прайсда. Ку намедонам, дар ин Фикс Прайси мо бошад ё ки не, я даромада мебинам. Ин ҳамон дарёе ки гуфтам. Бинен, чӣ хел лижа кардесиям кӯдако, калоно. Ман агар мебудам, ҳеҷ вақт дар инҷа лижа намекардам. Духтаро, ҳозир мо буромадем аз магазинҳо, хона рафтестем. Барои день рождения Микаил оли ягон чи нахаридам, ягон чи ба дил ман наёфтум. Чизе ки ман мехоҳам, ҳамон чизое наёфтум дар магазино. Иқа ягон чи ки амин пеши раҳ баромад, дар кор буд барои хона, ҳам хеле харидам, буромадам. Ҳозир хона рафтестем. Аллакай хел бегоҳак шуд, мо дар хел соат 3 шуд, 4 шуд, намедонам. Акун мо рафтестем, дӯстонам. Духтаро, ҳозир мо омадем хона. Ҳамон чизое ки ман харидам ай магазина, Микаила бинем, чӣ хел бозӣ кардеса ба ҳамин чизои харидагии ман. Ҳамая гирифта, дар он баландӣ буд, ҳамая фуроварда, ҳам хел бозӣ кардеста. Микаил, мешиканӣ. Духтаро, мо ай магазин ҳамин хел чизо харидем. Ҳозир мехоҳам, ки барои шумо нишон диҳам. Ма ай магазин Галамар буромадам, боз ай Фикс Прайс буромада, хел маска харидам барои худма, маска для лица. Ин як намудаш, баъд ҳамин вай катияй, чӣ мегӯянд, асал катия. Инаш намедонам, чӣ хати бошад, оли ин танаша мехонам, чӣ хел вай кардан дар кори ниҷада ҳаст. Манам хел маскаҳо истифода мебарам. Бениҳоят маскаҳои нағза, хелео рӯя бениҳоят хеле оромӣ метиҳад. Барои ҳамин дута харидам, кани як бор иноя попробовать кунам, чӣ хеле бошад гуфта, боз дальше мехарам. Яктам хеле бумага барои выпечка харидам, вай харидам, баъд дутам хел салфетка харидам, бумажный салфетка. Боз аз ҳама чизи даркорӣ барои мо намин буд, барои даро, барое ки Микаил бениҳоят ғам метиҳад. Ҳамин дароя инаша ҳуй мекунад, мешабад, ваяша ҳуй мекунад, мешапад. Ҳамин хел дароя оромӣ намемонад додан. Баъд дидам, ҳамин хеле дута доштай, 76 рубл. Ай ҳамин харидам, кани дадар кунем, чӣ хел бошад на барои даро, барои ящик агар ки дошта бошад, барои ҳаваё ҳамин хел меқапад, намемонад кӯдак дара кушояд. Яктаи дига форма барои выпечка харидам, 199 рубл харидам аз Фикс Прайс. Ба замок вай ворина. Маҳкам мешавад. Буд яктаи дига, дарунаш хали хатак хатак дошт. Хостам, ки ҳамихел полный ҳечи надоштагиша гирам. Михел, духтарози ман, дадаро карданаша як бор попробовать мекунам, бода шумо нишон медиҳам, ки нағз бошад ё ки не. Дароян яхел одамо мегӯянд, ки намехапад, яхел михел мегӯянд, ки нағзай барои ҳамин кӯдакҳо. Мо намешуд, ба банд мебастем дастои дароя, ки Микаил накушояд, гуфта мекушояд, чизе ки ёбад, чапа мекунад, меғалтонад. Баъд хостем ҳамин хеле харам. Ман мекофтам, ҳамин хеле намеёфтам, ростӣ. Ҳаминҷа дидам, ки буда, баъд аями харидам. Ҳозир акун попробовать мекунам, як бор дарода карда, чӣ хел бошад. Духтаро, ҳозир ман ина кушодам. Хел часпак дошта, ина пуштуша часпаккушоӣ мекунӣ, да дар мечаспонӣ, ин тарафу ба он тараф мечаспонӣ. Ба вақте ки хости дара кушодан, ина ай даруни инаш мебарояд, хоҳи инаша, хоҳе ки ваяша, ина хел бо ай даруни иш мебарояд. Ҳозир акнун мечаспонам. Духтаро, ҳозир ман часпакҳоя дар дар часпондум. Бениҳоят часпакҳо ба мо маъқул нашуд, барое ки инамин вақти кушодани, ки мехоҳӣ, ки акун ина кушоиву инҷа ягон чи гирӣ ай дурани шкаф, ин бениҳоят қиин кушода мешавад ва пише наметонӣ на ба осонӣ кушода. Ё ки ягон чи саросимае мехоҳӣ ай даруни шкаф гирӣ, ҳамин то ина мекушоӣ, ки хеле вақт мегузарад. Бо часпакҳо он қадар часпаки хушрӯам не. Ҳамин вақти ин хеле кушодани дар, набинед, часпак кушода мешавад. Ё ки ин нағз начаспидагия, ё ки часпакҳо худашон ҳамин хел дар нағз намечаспанд. Вақте Микаили мо ҳамин дарои ҳамин хел маҷбур каш мекунад, вақте маҷбур ки мекашӣ, ин аллакай кушода мешавад. А инашам бошад ҳамин хел. Дар ин яктаи дига дар ин тараф часпондам. Инаш не ки сахти хушрӯ часпиду, не ки ҳамин кушоданаш бениҳоят қиин. Ин ҷада ин шкаф дар ҷои мусор. Мусор чӣ хел, ҳамин дар дастат ягон мусор биёяд, сразу мекушоӣ, мепартоӣ, то ина мекушоӣ, мепартоӣ. Бениҳоят безеб буда. Ман дига ба фикрам намехарам ино, лучше ба банд мебандам, ҳамин ҷоя я латара даронда мебандаму ин хел пулама ҳайф намекунам, намехарам. Духтара, агар ки шумоам хариданӣ бошед, ина ба ман ба шумо як совет: бинед, часпакҳо намечаспад хушрӯ, кушоданаш бениҳоят мушкил вообще. Бисёр одамо мегӯянд, ки Микаилҷона бисёр нишон диҳанд дар влоготон. Акнун ман он қадар намехоҳам нишон додан, яке чашм гуфти гапо, ҳамин хел ва ё намехоҳам бисёр нишон диҳам. Редко редко неки нишон медиҳам. Имрӯз хостам, ки камтарак, зиёдтарак нишон диҳам. Микаилҷони мо ҳам хел хулиганӣ шудагӣ, ки даже ҳамин ходунок мебурояд худаш. Медонед, чӣ хел? Ҳамин хел ходунок доштагӣ, пеши хел диван мебиё, худашам маҷбур маҷбур каш карда, инами ходунок мебурос. Як видеош ҳаст, ман мемонам, бинед, чӣ хел Микаил мебурояд ай даруни ходунок. Баъд, духтаро, мо суратҳои Микаилҷона хеле карде, Микаил нағалтад. Михел ба гирлянде, ки буд хонада, шаварам овардагӣ будам, ҳамин хел гирифта, ҳарфи мекардаму да танаи девол часпондам, хел сӯзанако кати часпондам. Баъд ҳамая гирифтам, ҳамхел суратоша ялам, ҳамихел гирифта, скотч кати часпондам да ҳамин гирлянд, да ин танаи девон ино часпидагӣ нестанд. Ҳамихел, то есть ҳамин ҷое, ки дар корӣ буд, се чор ҷоша ҳамихел сӯзанакати маҳкам кардам, ки вақте ки бо мо ин хона бароем равем, яке гуфта намешад, ҳамон хозяйкаи хона яке бо ҷанг накуна гуфта, обоёма безеб кардем. Барои ҳамин ман хел сӯзанакати кардам, қадар заметный ам намешад вақте гирифтан. Баъдам хел суратоша ҳамаша нағзакак часпондам. Ин бо хел меистад. Барои яксолагиш бо инҷада мо вай мекунем, тайёр мебинем, шарик вай мечаспонем. Ҳаминам хел меистад. Оли 11 моҳагиш ки шуд, инҷада мечаспонам, яксолагиша хостам мобайнда часпонам. Чӣ хел, духтаро, ба шумо мақбул шуд?